Наворо кадом блогере мехоҳад, дар канали худ, дар Инстаграм, дар Ютуб гузоред. Хоҳиш мекунам, гирифта, сохранить карда, дар Ютуби худ гузоред. Ягон хел жалоб, ягон гапи зиёдтӣ намешавад. Ассалому алайкум, дӯстони азиз! Умедвор ҳастам, ки ҳама тансиҳату саломат ҳастед. Худованд ҳамеша саломат бошед. Ҳабибулло Қурбонов ҳастам бо шумо ва имрӯз дар як мавзӯи хело хело муҳим ҳам суҳбат мешавем. Хоҳиш мекунам, ки наворро то ба охир тамошо кунед, як ва хоҳиш мекунам, ки бо диққат гӯш кунед, чӣ мегӯям, ва хоҳиш мекунам, ки моро дар ҳамин навор дастгирӣ кунед, наворро зиёдтар поделиться кунед, то ин ки мо кори хайреро, ки мо карда истодаем, хело зарур аст ва бояд ин кор ба гӯши ҳамагон бирасад. Дӯстони азиз, мо як гурӯҳ блогерҳо дар Инстаграм, чатхона гӯем, маслиҳатхонаи худро дорем, ки бисёри вақтҳо дар он ҷойҳо баъзе корҳои хайрро ҳама каса сарҷамъона маслиҳат карда, баъд пеша мекунем. Картае, ки шумо мебинед, дар номи Оятулло бародар блогер аст ва барои ёрдами муҳоҷирон дар кулли Русия аст. Дар кулли Русия онҳое, ки занҳо ҳастанд, модарҳо ҳастанд, бо оилаҳояшон, ду се фарзанд ҳастанд ва мутаассифона пул дигар надоранд, ки хӯрокӣ бихаранд, бихӯранд, барои хӯрдан ҳатто пул надоранд. Мефаҳмед, баъзеаш занг мезанад, гиря мекунад, ки додари азиз, 2 рӯз аст, ки бо фарзандонам гурусна хобем. Ва боз занг мезананд нафарҳое, ки мега: «Бародар, пули квартира дода наметонӣ?» Барои ҳамин мо ба ҳеҷ кас, ба ҳеҷ кас пул наметиҳем, пули квартира, пули патент, ин хел чизо наметиҳем. Фақат хӯрока худамон дар ҳар як область волонтёр дорем, бурда дари хонаат метиҳем. Рақамҳое, ки мебинед, илтимос мекунам, занг назанед, чунки бародари азизи мо Оятулло тӯли 3 рӯз аст, ки қариб қариб ки 24 соат дар сари телефон аст. Аммо рақами телефон дар дигар мобильный аст ва Ватсапаш дар дигар телефон аст. Ду тарафа ҷавоб метиҳад. Ба ин тараф, ин телефон ба громкость гап задестай, дар инҷо ба Ватсап ҷавоб додестай, успеть намекунад. На бо ӯ гап задам, 1300-та непрочитанный смс дар фақат Ватсап аст. Номраи адрестона ва не, дар ҳамин номро Ватсап ҳаст, модар, дар ҳамин номро Ватсап ҳаст. Ай болои шумо бояд касига занг задаист аст, ай болои шумо касига дар ҳамин Ватсап аст. Дар кадом шаҳре, дар кадом улицаи, квартира, номрои телефонтон равон кунед, ҳатман кӯмак мерасонад. Худо баракатат бутабача, Худоҷон, дар рӯи дунё Худо умри дурозу баракатат бута, Худо Парвардигор. Омин, омин. Худо гуфта, ки ғам насаба ғамхорат ман, иншолло. Иншолло, модарҷон, бо мурури замон кӯмактон мекунем. Майл, модарҷон, кушаки шумо як касига боз занг задеса. Майл. Шаш ҳафт кас худмон кардем, бо як бачаи бедои дигарами ба боломон овардан, ами системам хеле. Майлш, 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 модар, майлш, модар, майл. Хоб, Худо нигаҳдор. Хоб, хоб, худо. Тамоми дунёе ки тоҷикое, ки моро тамошо мекунанд, дӯстои азиз, ман ҳамон Оятулло ман аст. Масалан, ки номри кардам, номрои телефон дар ман гузошта шудагиай. Аз барои Худо, нигоҳ кунед, ду телефон дар даст май, ина нигоҳ кунед, пештар биё нишон те, нигоҳ кунед, мо қад зиёд наме, нигоҳ кунед, ина аз боло нигоҳ ки занг задаистам, ман як шахс ҳастам, ина ҳардуш занг, ин номрои дӯстима, и Ватсап, ҳамин одам нависес аст. Мо чӣ хел шуморо посух бутам? Бо мурур, бо вақт, э мардакои хуб, инам нигоҳ кунед, инам як минут ҳама нигоҳ кун, ки мо шуморо чӣ хел посух дем. Кӯшиш мекунам ҳамаи шуморо ҷавоб бутам, лекин намешавад, як хидмо. Баъзеҳо менависед: «Бародар, ки успеть намекунад, гашта дуюмбора занг назанед, голосовойро. Э, бача, куҷо шудӣ? Э, шумо фиребгар буде, э, ман ба шумо бовар кардам». Сабр кунед, сабр кунед, дӯсти азизи мо. Ба навбат шуморо даромада, мушкилии худро нависта, адреси худро пурра нависед, тамом. Мунтазир бошед, чӣ хеле ки мегӯянд, дар режим ожидания мунтазир бошед. Аз тарафи мо ба шумо ҳатман занг мешавад, занг мешавад, ки мо дар наздикии хонаатон ҳастем ё ки ба тарафи шумо рафта истодаем. Мо оперативно дар ҳар як область волонтёри худро дорем, бурда метиҳанд. Шукри Аллоҳ, соқ саломат. Ина расидем, омадем, расондем. Бачаҳо чор нафар буданд. Як давом мети, ака. Худованд хайршо қабул кунад, бачаҳо чият дар фамилиями чӣ барасонем. Омин, Аллоҳу акбар. Чӣ хали буд иҷа? Метиш чӣ буд? Серебряный панҷа. Хоб, раҳмат калон. Акаҷон, ина мо супоридем, ина Таганрогский 12 буда, ина Таганрогский 12 да овардем, супоридем. Ачада як дуо тен, акаҷон, тамом, барои ҳамин бачаҳое ки хайр кардиян. Худованд ин хайр кардаи шумо дар бош қабул гардона, чӣ буд масалан насиб гардона. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الله أكبر. Улица Марфла Баграмян, дом 8. Чанд нафаре, ака, дар хонатон? Се кас. Биё, бирасида. Точно дори, туғри меша, биё. Худо умри хайр. Омин. Давай, хайр. Метонем бироварда хонумра? Ина ин метро Люблинояй, ман испар 39 корпус яга. Ина овардем, ду як домет яка. No, Ина ҳамин ҷамъия гала одам буда, ина ҳаминҷа. Аллоҳ ҳамаи одамои хайр мекунад, ҳидоятшон кунад, сафшона бисёр кунад. Аллоҳ. Аллоҳу акбар. Ва хоҳиш мекунам, дӯстони азиз, ягон банк, ягон коргари калон, бизнесмени калон пули калон ба мо наметиҳад. Аз ҳамин хотир, агар шумо камтарак хӯрока, камтарак ғизои запас доред, ба мо муроҷиат накунед. Мо танҳо ба онҳое ёрӣ мехоҳем бидиҳем, ки дар ҳолати критический ҳастанд, яъне ки инамин шаб гурусна хоб мераванд, дина гурусна хоб буданд, мефаҳмед? Илтимос мекунам. Баъзеҳо пайдо мешаванд, ки парвое надоранд, мебинанд, ки шанс ҳаст, дар Ватсап як камтарак на жалость давить мекунанд. Ва мо вақте ки волонтерҳо бурда продукта метиҳанд, мо аллакай 150 оиларо додем, 150 оила дар кулли Россия бурда тақсим кардем. Мераванд, мебинанд, тенҷ аст, хуб аст ҳолаташ, вазъияташ, ва намешавад ку аз дасти вай гашта бигирӣ хӯрокаро. Барои ҳамин хотир, дӯстони азиз, оне ки шумо мегиред ҳамон хӯрокаро, ба он ин қадар сахт ниёз надоред. Дар холодильник ҳаст, дар анҷомхонатон каму беш ҳаст. Ҳамин хӯрок метавонист, ки ҳамин шаб дар як хонаи дигар бошад, ки дар он ҷо барои ҳамин зор ҳастанд, нест ки ҳамаашам бихӯранд. Барои ҳамин хотир илтимос, фақат критический ситуация ҳаст ку, ҳамон вақт муроҷиат кунед ба ҳамин бародари мо. Занг назанед, нависед ва мунтазир бошед, мо худамон бурда метиҳем. 150 оиларо мо ҳамин хел бурда додем. Дар ин ҷо якду беақлҳо моро сиёҳ карданд, гӯё ки мо ягон корҳои левый мекунем. Агар ақл дошта бошӣ, 20-та блогер ҳеҷ вақт ягон кори пинҳонӣ карда наметавонад. 20-та блогер аз байн гап мебурояд. Ягон кори пинҳонӣ нест дар инҷа, кори хайр аст. Гуфти мусалмонҳо, гуфти худамон, ки мо бисмиллаҳ кор карда истодаем. Ин хеле фикри бад накун. Агар ки худат сарат пусидагӣ аст, дар як дивани ғавс как шиштагӣ кайф кардаистӣ, аз ту хубтар ҳамон занҳо аст, ки ҳамин хоҳар азизамон Элнура, ман ҳамин апаи Собира аст, ки бо ҳамин заниашон баромада то 30-40 оиларо ҳамон доставкаи хӯрокҳоро ба ӯҳдаи худ гирифта буда доданд. Аз ту ҳамон занҳо мардтаранд. Аз ҳамин хотир ё хаб карда шинед, ё ин ки дастгирӣ кунед. Хоб, дӯстони азиз, чӣ пунктҳоро дигар нагуфтам? Илтимос, агар шумо тоҷир ҳастед ё ин ки ягон намуди бизнесҳое доред, ки ҳоло камтар вазъият безеб аст, вале имконияти хайр кардан доред, хайр кунед. Худо хоста бошад, иншаллоҳ, пас аз гузаштани ин пандемия ҳолати шумо дуюмбора бармегардад, шумо дуюмбора боз тиҷори хуб мешавед, ҳамааш барқарор мешавад. Фақат биёед ҳамакаса, чӣ хеле ки мо дарк мекунем онҳое ки гурусна ҳастанд, шумоам дарк кунед ва моро дастгирӣ кунед. Ҳоло бо бародар гап задам, 1300-та муроҷиат ҳаст дар Ватсап, муроҷиати ҳоло нокушода, Ватсап непрочитанный, нохонда, ва дар картаи мо 90 000 рубл аст. Мо аллакай 150 оиларо ёрдам кардем, пулҳоямон тамом шуда истодааст. Илтимос, дастгирӣ кунед. Дар ҳақиқат занҳое ҳастанд, ки гирья мекунанд, занг мезананд ку, гирья мекунанд. Хонаҳояшон мера мебинед, дар баъзе вагонҳо хобанд, дар баъзе вайронаву валангорҳо хобанд дар Москав, ки дар Тоҷикистон ҳамон хеле вайрона нест. Тоҷикистони мо аз ягон ҷояш ман ҳамин хел валангоре, ки дар инҷа мебинам, ҳам хеле нест. Баъзе гаражҳо да хобанд. Маблағи мо тамом шуд, дигар маблағҳоямон намерасад. Дӯстони азиз, дастгирӣ кунед. Чанд қае ки метавонед, аз зӯратон мерасад, пул партоед. Ман хоҳиш мекунам, ки бетараф набошед. Дӯстони азиз, наворо дуру дароз кардам. Хай, Ютуб аст, Инстаграм нест акун дигар. Ва як чизи безебаш маро сахт ғамгин мекунад, ки бародарҳое пайдо мешаванд, ки дар ҳамин шабу рӯзе, ки мардум худаш хуни ҷигар аст, мардум худаш дар азоб аст, вақт барои масхара кардани мо меёбанд. Яъне занг зада шикоят мекунанд, нола мекунанд, гиря мекунанд. Волонтёрҳои мо дилашон месӯзад, онҳоро суроғаашонро менависанд. Вақте меравем, як навес аст дар он ҷо, меравем, як гараж аст. Худи ҳамун суроға, телефонашро вай муроҷиат кардагӣ дигар намебардорад. Бародар, вақти кӯдакбозӣ, вақти масхарабозӣ нест. Агар эҳтиёҷ дорӣ, ду рӯзтакак дар Ватсап адреста навис ва дар интизорӣ бош, ки ҳоло ба ту занг мезананд ва ёрдами аввалинро мо ба шумо меорем. Ин хел накунед, дӯстони азиз. Я баъзе адресҳо, баъзе суроғҳо аст, ки аз ин ҷо ба ин ҷо 50 километр аст. Мо волонтёр барои мо дефицит аст. Меравад, 50 километр мошин қати меравад, он кас телефонашро намебардорад ва мегардад, меояд боз. Ин хел накунед. Боқӣ Худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. Умедвор ҳастам, ки шумо ёрдам мекунед ҳамин бародарҳоеро, ки ҳамаи ҳаминҳо дар ман ҳамун пештара корҳои хайре, ки мегузаштанд, як 6 моҳ пеш, як сол пеш, ҳамаи ино даст доштанд ва имрӯз ба худашон ба ёрдам ниёз доранд. Ёрдам кунед, дӯстони азиз. Худованд ҳаматонро нигаҳбон бошад. Ҳеҷ вақт бемор нашавед, эҳтиёт кунед ва моро ҳатман дастгирӣ кунед. Наворо кадом блогере мехоҳад дар канали худ дар Инстаграм, дар Ютуб гузоред, хоҳиш мекунам, гирифта, сохранить карда, дар Ютуби худ гузоред. Ягон хел жалоба, ягон гапи зиёдтӣ намешавад. Худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. Хайр.